салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Субҳи ҳама ба хайру шодӣ бод. ман рости хеле шод ҳастам ки шумо айни замон дар канали мо қарор дореду видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. имрӯз анамхе рӯзи мо видеои мо оғоз меёва анамхе бозори автовокзал. бисёриҳо медонанд ин бозора. инҷа имрӯз ма ба хоҳиши яке аз амин подписчикҳо омадагиам, ба хоҳиши яке аз духтарои подписчикӣ илтимос кардагӣ буд ки анамуҷара янамуд вай дорад, ами музоо дорад, янамуд туфлиҳо дорад занона. ҳамора мода як бор видео кунеду нарху навоша нишон диҳед. рости гап аз бисёриҳо ма фаҳмидагӣ будам ки и бозор и моли секонд хенд дора охири бозор. баъд ами якчанд рядаш ҳам хеле бори секонд хенд дора, европа бор. барои ҳама омадам, ма мехоҳам имрӯз шумода нишон диҳам амин пойафзола барои зано, агар боша барои бачаҳоям нишон медиҳам. баъд нарху навоша шумода фаҳмонам, гап занам. имрӯзи ман рафтаистам, ҳози саҳари рӯзай бисёр ҷоҳо маҳкамай. намедонам у ҷое ки мара гуфтан уҷаам маҳкам боша, кушодагӣ боша, ҳози номаълум. ҳози ман мерам, баъд шумода нишон метам. влог давом дорад дӯстони азиз. интизор шавед ва мебинед ки имрӯз ман шумода чӣ нишон метиҳам. намхе инҷа посуда будай, инҷа дегои афғонӣ. нигоҳ кунед, и ҳама ҷои бозорам хушрӯ шидай, ҳама ҷои дига шидай. бинед касое ки бозори автовокзал хеле буд наомада буд, бинед ин аллакай ман омадам ҳамо ҷои гуфтагӣ. иҷа бинед дар ҳақиқат ҳам бинед чӣ хел вай дорам, попшиҳои нағз дорам. ино баъзеҳош ҳаст напанаванд, баъзеҳош ҳаст ки дасти дуюм пӯшидагиянд. вале инамин бинед амиёра ман пурсидам, баъд бо интернет омадам тамошо кардам. дар ҳақиқат ҳам бисёри ҳамё борои фирминиян, борои брендовиян. тамошо кунед, замчи холияй, гохелош ами ваяй кожаи тозаяй. мана тамошо кунед, инаи коричневиш замшай. и нархаш будай ҳози скидка шидагӣ будай 80 сомон. ина тамошо кунед, ами тараф вай шидай скидка кардагӣ будиян, распродажа кардагӣ будиян, ҳамаш 80 сомонӣ. бинед иҷа ҳамаш ами вайёра ма интернетда пештарак дидам. бисёри ҳамин попушиҳо фирмаҳошон беҳад попушиҳош қиматай, нархҳои асосие ки ҳаст беҳад ҳамин вай анами фирмарам бинед. касое ки метонед, касое ки маъқулай, мисол метонед ки аз амин истифода баред. ино як моҳда як маротиба бор меомадай, амин бори нав медромадай. баъд духтарако гуфтанд ки вақте ки миёӣ, иҷа миёи рӯзи бори нав, бисёр чизо анамхе наванд, тамоман пӯшидагӣ нестанд. агар хоҳам рӯзи бор омадан тони биёӣ, амхе метонӣ ки ягон хелами музои вай гирӣ, кожаи тозаи фирминӣ ки навай пӯшидагӣ нестанд. на тамошо кунед, иҷа чихе чанд намудай. албатта ки ман шуморо нагуфтаистам ҳаматон биёед бихаред. баъзеҳо мисол намехоҳанд. ман ира ҳамчун шумода нишон додам барои видеомон вай шава шавқовар шава гуфта ин намуд видеоам барои шумо кардам, барое ки ҳози аз интернет тамошо мекунӣ бисёр ҳамин моли секонд хенда дига давлатҳо да хусусан ҳамин Россия, Украина беҳад реклама мекунад. барои маям гуфтам биём имрӯз нишон диҳам, шояд ки амихел яна ин музоо пеш 200-280 сомон будан мефурӯхтанд. ҳози распродажа кардиян ҳамин тараф ҳамаш 100 сомонӣ. тамошо кунед, мисол баъзеҳо мегӯяд ки 100 сомонда нав мегира. дар ҳақиқат ҳам бозорда меравӣ нав мегирӣ, бори хитоя мегирӣ.
некем ӯ тезда мисол вай сифати ӯ ба ин баробар намешавад. нахтон бинед ки чӣ фикру ақида дора, метонед нависед. ба ман писанд меояд хондани ҳамин фикру ақидаҳои шумо. тамошо кунед. хел будай чӣ хеле ки навда боло гуфтум. амиёра ҳамаша вақте ки вайёша мебинед ин навай бинед. вайш чизиш ҳаста коғазаш камдаги нест. амиёра кадомеш ҳами фирмаша мезани интернета да гугл нависед бинед чӣ шидагиай ҳами фирма номинаяй мисол брендовия. инай сапагира бинед чихе хушрувай некем мадаин чай навистагиай бори Хитой некем и бори Хитое ки мисол барои дига давлат истеҳсол кардагиай. чӣ хеле мо медонем ҳами ҳар давлатҳо барои ҳар давлат ҳар хел истеҳсол мекуна мувофиқи ҳамун талабот мувофиқи ҳамун маош. ина мисол сифате ки Хитой меброра бисёр чизош вая беҳтаринанд баъзе ҷода меброра. лекин вақте ки мо худмон мисол меравему арзонша меорем ӯ вақт ӯ чизи ӯ мо ҳамун пулаш кати баробар даёхи ҳами сифатша. барои ҳамун анаи чизе ки дар Хитой истеҳсол кардагиай дар ҳами ҷа чизе ки брендое ҳаста ки беҳтарин чизора меброра ҳами брендои Хитой баъзе ҳами ваёш фирмош. анаи тамошо кунед. анаиам дидед чӣ хел нағзанд хушруванд. анам хел метонед ҳар яки шумо биёед ёра ба ҳами вай хитон интихоб кунед касе ки хоҳишмандай. ана тамошо кунед чӣ хеле нав гуфтум. ё анаи полсапошкиёи и тараф ҳамаш 80 сум музои дароз 100 сомонӣ. анаи кетиёшон будай 100 сомонӣ ҷои шидаш барое ки материалош нағзай. ва як чизи дига ки анамун музое ки будан наи чизое ки ман нишон додастам баъзеҳои ҳами чизо ҳамун вайша фирмаша гирифта дар интернет як бор гуглда бинед ҳами ая модел чанд намуд дора ки баъзе ҳами музое ки хушруванд баъзе ҳами музоо мисол нархҳои ҳақиқиш нархҳои фирминиш ҳастаи $300 $100 $200. ки иҷа биёед бинед ки иҷада 100 сомон ҳамиам 280 буд ҳози ки распродажа кардиян 100 сомонӣ. ина хутон фикр кунед кадоми шумо да мисол зуртаракай касе ки мехоҳад омада тамошо куна ба ҳазур бина. касе ки дар Тоҷикистон бор дига мегум дар душанбеяй тамошо карда бинед. мара хуҷаину мехоҳам кетиё якта бигиримша барои ваё футбол бисёр мекунам. баъд аму кадом ҷураш гирифта будаю баъд гуфт ки ам хеле дора кети аму секондхенд чанд боша гуфта як рӯз ама пурсид ам хеле гирифтан дар кор барои футбол ки нағзай аму як шиносиш гирифта будаю аллакай мега чанд қашид аму кайи футбол меравем ҳамора мепӯша. барои аму ам хеле натамошо кунед дӯсто бинед яйку тагои пошон анам хеле артипетически духтури будай барои ҳамун одамое ки ам хеле таги пошон ростай уво бояд попишои дига хела пӯшанд попишои махсус пӯшанд. ҳамиҷада ҳам хеле попишо ёфт мешидай мисол нисбатан арзонтар аз нархҳои бозор. ана тамошо кунед бинед иҷада якду духтара кати ман нав суҳбат кардам якду зан кати ки муштарии ҳамиҷа будиян клиенти ҳамиҷа будиян баъзан омада мехаридиян. яке аз онҳо гуфт ки ҳамин як мӯза гирифтагӣ буд солҳои пеш ҳози 4 сол шуд ки ҳамин на кожаш на ҳамин ақаллан ҳамун вайш падошваш меган ҳамуш даже дига хел шидагӣ нестай бисёр нағзаю ҳамин чизо мода маъқулай гуфта мада ҳамихе гап задам зан небо худотон бинед рости гап мада худам да маъқул шид айсобе ки масалан ами муза ами ки ма қабидестам ози мери бозорда агар мерафт буфта 400-500 набоша
мисола 400-500 ай нархи қиш иҷада боша. Хеле занона гуфтан ино 280 сомон буд пештарак, ҳозир аз продажа кардиян 100 сомонӣ. ҳамхе ҳар кас фикра ки қидаи хидша дора, мисол духтаро ҳар кас интихоби хидша дора. имрӯза видеора ма боз як бори дига мегӯм ки ма барои ӯ кардам ки шумо да писанд бошаву видеои ами канали мо шавқовар боша. ҳозир ма рафтестам ана иҷа дидед, ин иҷа духтаро тамошо кунед, вокзали автобусои баъди ремонт карданаш. бинед чихе ҳама ҷо хушрӯ шидай. дар иҷа бинед автобусои майдачара и калонош бидану анаи майдаош навомадай. тамошо кунед чихе ҷо ҳама ҷо хушрӯ. ма гуфтам шумо да нишон тием як бора. ҳозир ма бояд дурум бидром якчира пирсам ба қариби қишлоқ тӯй рафтанием. як бор пирсам кани ай ҳамиҷа ҳамун тарафи моям мерава намерава автобус. барое ки ҳозир касе медона раҳои қирған чихе кандагиай мошини майда кати мерави тамоман қиндай рафтанаш. баъд чанд кас ами гуфт ки мо автобус кати рафтем, автобус ки баланд ки ҳаст ҳамун чиқирпастияи вақте мошина мегарда ура одам ами пассажир ҳис намекуна. барои мо озима биём иҷора бинед чихе хушрӯай. диспетчери ҳамҷара пирсум кани ку айҷа мерава намерава автобус ҳамун тарафи мо. иҷора бинед дурун дақиқе бо магазино буда яна тамошо кунед фасон када мондагӣ ҳама ҷо хушрӯ. дӯстони азиз, имрӯза влоги мо ба охир мераса. ба касе писандай, ба касе писанд буд ҳамин рӯза влоги мо, лайк монед, подписатсия кунед канали мода ва колокольчикро зер карданам фаромӯш накунед ки видеои вая нава шумо хафо намонед ай видеои нав. боқӣ ҳама дар паноҳи аллоҳ бошед. худо нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, занҳои меҳрубон ки бо шумо хеле мо дӯст шидем рӯзои охир. то влогҳои оянда бо мо бошед. хайр дӯстони азиз.